дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. трактори ҳамакории тоҷикӣ ихтирои нодири мақсатуллои 16 сола. мақомоти хатлон гуфт чанд нафар аз илтиҳоби шуш наҷот ёфт, аммо аз фавтидагон чизе нагуфт. омӯзгорони вилояти хатлон аз камбуди китобҳои дарсӣ шикоят карданд. се ноҳия барои таъмири роҳ умуман пул ҷудо накарданд. артём новикови 33 сола сарвари муваққатии ҳукумати қирғизистон шуд. майя санду дар интихоботи президентии молдова Игор Додонро шикаст дод. то 20 дараҷа сардӣ ва барф пешгӯии ҳавошиносон барои ҳафтаи нав. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Мюниса Тамлоева. салом. трактори ҳамакораи сохтаи мақсатуллои Амонулло қодир ба дарав кардани алаф, чидани картошка ва кишт намудани зироат буда ҳатто манбаи барқдиҳӣ низ мебошад. трактори ҳамакораи мақсатулло дирӯз дар озмуни ихтироъкорон ва навоварони ҷавони вилояти суғд муаррифӣ шуд ва аъзоёни ҳакамони озмунро ин сохтаи хонандаи синфи 11-уми мактаби таҳсилоти умумии рақами 33 шаҳри Панҷакент дар ҳайрат гузошт. Фирдавс Ашурматов, директори маркази таҳсилоти иловагии вилояти суғд ба Спутник Тоҷикистон гуфт, мақсатулло бо ин сохтаи нодираш мақоми аввали озмунро соҳиб шуд. трактори ҳамакораи мақсатулло воқеан як ихтирои ҷадид ва барои мардуми деҳқон муҳим ба ҳисоб меравад. дар озмун баранда ва ҷоизаи раиси вилояти суғд иборат аз 5000 сомонӣ ба ӯ дода шуд, гуфт Ашурматов. ин хонандаи синфи 11-уми мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 33 гуфтааст ки таҷҳизоти сохтааш алаф дарав мекунад, картошка мечинад ва замин кишт намуда барқ низ медиҳад. аз ин хотир онро трактори ҳамакор ном мондааст. зимнан ба ин монанд дар бозор 50-70 ҳазор сомонӣ арзиш доранд. ин трактори сохтаи ӯ каммасраф буда дар 2 соати кор ҳамагӣ 1 литр бензин масраф мекунад. муовини раиси вилояти хатлон дар ҷаласаи навбатии ситоди вилоятӣ таъкид доштааст ки аз 7988 нафар ба бемории илтиҳоби шуш гирифтор шуда 7721 бемор шифо ёфтанд. дар вилояти хатлон таҳти раёсати Фирӯза Шарифи, муовини раиси вилояти хатлон, ситоди вилоятӣ оид ба пешгирии вируси корона баргузор гардид. иттилоъ додааст дафтари матбуоти мақомоти вилояти хатлон. дар ин ҷаласа Фирӯза Шарифи таъкид доштааст ки то 1 ноябри соли равон дар вилоят наздик 8000 ба бемории илтиҳоби шуш гирифтор шуда 7721 бемор шифо ёфт, зикр кард муовини раиси вилоят. ӯ қайд кардааст ки айни ҳол дар муассисаҳои табобатии вилоят 4 ва дар муҳити хона 15 нафар таҳти назорати табибон муолиҷа мегиранд. мавриди зикр аст ки дар аҳди коронавирус дар ин муддат дар кишвар зиёд нафарон аз ин беморӣ фавтиданд, аммо мақомоти хатлон дар баробари омори шифоёфтагон аз фавтидагон чизе нагуфтанд. ба гузориши сомонаи пресатиҷи омӯзгорони мактабҳои ноҳияи Қубодиён гуфтанд ки дар риштаи ҳуқуқи башар барои 30 донишомӯз танҳо 1 ҷилд китоби дарсӣ ва барои таърихи мардуми тоҷик 2 ҷилд китоб вуҷуд дорад ки ин мавзӯъ мушкили ҷиддӣ ба ҳисоб меравад. Шоҳмардон Шоҳинов, китобдори идораи маорифи ноҳияи Қубодиён мегӯяд ки дар мактабҳои ин минтақа 14000 ҷилд китоби дарсӣ дар риштаҳои физик, риёзӣ, химия, ҳандаса, зистшиносӣ ва забонҳои русӣ ва англисӣ камбудӣ мавҷуд аст. ӯ таъкид кардааст ки дар ин минтақа китобхонаи иҷора додани китобҳои дарсӣ роҳандозӣ шуда ки маблағи қарзи он акнун ба 1 миллиону 600 ҳазор сомонӣ расидааст. дар ноҳияҳои марзии шаҳри Туз низ камбуди 9000 ҷилд китоби дарсӣ мушоҳида мешавад. вазъи мушобеҳ дар ноҳияи Панҷи вилояти хатлон низ мушоҳида мешавад. ноҳияҳои Панҷ, Кӯшониён ва Вахши вилояти хатлон дар 10 моҳи соли ҷорӣ барои таъмири роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта тамоман маблағ ҷудо накардаанд. Маҳмадулло Файзалиев, сардори муассисаи давлатии идораи хоҷагии роҳҳои автомобилгарди минтақаи Бухтари вилояти хатлон, дар суҳбат бо рӯзномаи Фараш таъкид кардааст ки дар ин давра аз буҷаи мақомотҳои маҳаллӣ шаҳру ноҳияҳои минтақа 1,5 миллион сомонӣ барои таъмири роҳҳои маҳаллӣ ҷудо карда шудааст. дар ин давра ноҳияҳои Вахш, Панҷ ва Кӯшониён барои таъмиру нигоҳдории роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта ягон сомонӣ ихтисос надоданд. ноҳияи Абдураҳмони ҷо мебошад хеле кам, яъне 4000 сомонӣ ҷудо кардааст ки ин маблағ кофӣ нест, илова кардааст манбаъ.
дар ҳамин ҳол гуфтаҳои маҳмадулло файзалиевро роҳбари муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи мазкур умед умаршоев тасдиқ карда илова кард ки бо ин маблағ чанде аз роҳҳоро сангфарш карданду халос. номзад ба мансаби президентӣ Содир Ҷабборов аз вазифаи сарвазирӣ ва иҷрокунандаи вазифаи президентӣ истеъфо дод. Вазифаҳои сарвазир тибқи моддаи 19 қонуни конститутсионӣ дар бораи ҳукумати ҷумҳурии Қирғизистон ба муовини аввали сарвазир Артем Новикови 33 сола вогузор карда шудааст. Хабар медиҳад Спутник Қирғизистон. қаблан Новиковро яке аз номзадҳо ба вазифаи иҷрокунандаи мансаби президенти Қирғизистон гуфта буданд. Сарвазири нав ҳамзамон аз сабқати президентӣ даст кашид ва гуфт ки чунин мақсад надорад. Содир Ҷабборов салоҳиятҳои сарвари ҳукуматро барои он мутаваққиф кард ки ният дорад ба унвони номзад ба мақоми президентӣ талош кунад. санаи 14 ноябр Ҷабборов барои ширкат дар интихоботи президентии Қирғизистон ариза дод. Интихоботи президентӣ санаи 10 январи соли 2021 баргузор мешавад. тибқи маълумоти пешакии кумитаи марказии интихоботии Молдова дар интихоботи президентӣ пешвои оппозитсияи тарафдори Аврупо Майя Санду пирӯз мешавад. Сарвазири собиқи Молдова ва роҳбари ҳизби амал ва ҳамбастагӣ Майя Санду дар даври дуюми интихоботи президентӣ пешсав аст. Хабар медиҳад Комиссияи марказии интихобот. тибқи маълумоти охирин ӯ 56.28% овоз гирифта аз президенти феълӣ Игор Додон ки 46.6% овозҳоро ба даст овард гузаштааст. ҳамин тариқ Сандуро беш аз 910 000 шаҳрвандони Молдова ва Додонро зиёда аз 689 000 нафар дастгирӣ карданд. хотиррасон мекунем ки даври дуюми интихоботи президентӣ дар Молдова баргузор гардид. шаҳрвандони ин кишвар сарвари давлатро барои 4 соли оянда интихоб карданд. аз нимаи дуюми ҳафтаи равон дар саросари кишвар борон ва барф сар мезанад. ҳарорат дар баъзе ноҳияҳои кӯҳӣ то 20 дараҷа сард мешавад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзҳои наздик ҳарорати шабона зери сифр ва аз нимаи дуюми ҳафта боришоти барф дар назар аст. хабар медиҳад агентии обу ҳавошиносии ҷумҳурӣ. ҳамин тавр дар шаҳри Душанбе шабона то 5 дараҷа сардӣ ва рӯзона то 10-12 дараҷа гармӣ пешбинӣ шудааст. боришот дар пойтахт давоми 2 рӯзи оянда дар назар аст. дар ноҳияҳои тобии ҷумҳурӣ низ чунин буда танҳо дар баъзеи минтақаҳо туман мефарояд. дар кӯҳҳо шабона то 10 дараҷа хунукӣ ва рӯзона то 6 дараҷа гармӣ пешгӯӣ мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои бебориш буда дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд ва шамол то 9 метр дар як сония мевазад. дар водиҳо шабона то 3 дараҷа хунук ва 2 дараҷа гарм ва рӯзона то 9 дараҷа гарм мешавад. шунавандагони гиромӣ, новобаста аз вазъи обу ҳаво барои ҳар яки шумо таъсиятиву хотири ҷамъиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.